салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Хабарҳо аз Каталония кам нашуда истоданд. Ҳар рӯз дар Барселона воқеаҳои ҷолиб рух дода истодааст. Мисол дирӯз роҳбарияти даста бо Кике Сетьен ва Месси вохӯрӣ доштанд. Мо медонем ки онҳо оиди чӣ ҳарф заданд. Ин ояндаи ҳарду нафар дар даста ва натиҷаҳои на он қадар хуби Барселона мебошад. Оиди ин масъала дар видеои имрӯза ҳарф мезанем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Барои дастгирии мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса TG 6500 рубл туҳфа гиред. Дастгирии шумо пешравии мо. Сар мекунем аз он ки нашрияи марка миёни мухлисони Барселона апрос гузаронид ки кадом бозингар ин мавсим беҳтарин аст. Шояд шумо ҳайрон шавед, чунки Месси дар зинаи дуюм қарор гирифт, дар ҷои якум Терштеген мебошад. Се футболбози бадтарини дастаро Самюэл Умтити, Усман Дембеле ва Жуниор Фирпоро гуфтанд. Шумо дар комментария нависед бародарон, беҳтарин футболбози Барселона ин мавсим кӣ буд? Акнун ба хабари асосӣ мегузарем ки ин вохӯрии президент Бартомеу, сармураббии Сетьен ва капитан Месси аст. Ин вохӯриро Бартомеу ташкил кард то ин ки оиди ояндаи даста суҳбат кунад. Ҳамчунин дар ин маҷлис дар бораи бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо бар муқобили Наполи низ ҳарф заданд. Бартомеу аз тарзи роҳбарии даста аз ҷониби Сетьен норозӣ будааст. Президенти даста мехост бифаҳмад ки барои чӣ Антуан Гризман ки бо маблағи 120 миллион евро харида шуд, дар бозиҳои асосӣ ба майдон намебарояд. Дар охир Сетьен гуфтааст ки бо айби худаш Барселона аз Осасуна мағлуб шуд. баъди анҷоми мавсим Барселона қабл аз оғози тамринҳо барои бозӣ бо Наполи 6 рӯз истироҳат мекунад. Дар ин 6 рӯз роҳбарияти Барселона бо Сетьен нақшаҳои ояндаи дастаро баррасӣ мекунанд. Барса то охири ҳамин мавсим Сетьенро ҷавоб намедиҳад. Аз ҳамин хотир ӯ дар бозӣ бо Наполи низ дастаро роҳбарӣ мекунад. То охири мавсим рафтани Сетьен аз худи ӯ вобастагӣ дорад, аммо Сетьен аз Барселона рафтанӣ нест. Дар баробари ин ҳозир нафари мувофиқ нест то ин ки сармураббии даста шавад. Ба гуфтаи Бартомеу, хаве ки ӯро мухлисон дар Барселона дидан мехоҳад, айни ҳол барои сармураббии даста гардидан омода нест. Бартомеу боварӣ дорад ки хави ба Барселона меояд, чунки ӯ инро мехоҳад, аммо намедонад кай. Шояд хави мавсими оянда ба Барселона ояд. Ин аз натиҷаҳои даста дар Лигаи Чемпионҳо вобастагӣ дорад. Ягона натиҷае ки метавонад мавсимро барои Барселона беҳтар кунад, ин ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо аст. Аз ҳамин рӯз сар карда ҳадафи асосии Барселона маҳз қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо мебошад. Масъалаи Сетьенро фаҳмидем, акнун мегузарем ба Месси. Гуфта мешавад ки Месси оиди ҳолати худ бо Бартомеу ҳарф задааст. Месси гуфтааст ки худро бад ҳис мекунад, зеро натиҷаҳои даста хуб нестанд ва ҳар мавсим Барселона наметавонад ба мақсадҳои худ бирасад. Ин мавсим Барселона метавонад бидуни ҷоиза монад. Ҳамчунин Месси аз нақшаҳои трансферии даста низ норозӣ будааст. Ба фикри Месси ҳангоми харидани футболбозон аввал ба маблағ аҳамият дода мешавад, на ин ки ба қавӣ гардидани тим. Бартомеу бо Месси боз ҳам барои шартномаи бастан маслиҳат накарданд. Ба гуфтаи Месси, айни ҳол бояд танҳо ба Лигаи Чемпионҳо таваҷҷӯҳ кунем. Баъди Лигаи Чемпионҳо дар курсӣ нишаста ҳама чизро анализ карда оиди шартномаи нав маслиҳат мекунанд. Марка хабар медиҳад ки ягона чизе ки метавонад Мессиро дар даста монад, ин харидории Неймар ва ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо аст. Баъзе сайтҳои дигари испанӣ менависанд ки ҳолати психологии Месси намегузорад то ин ки ӯ дар Барселона монад. Ана ҳамин хел корҳо бародарон дар Барселона рух дода истодааст. Маълум аст ки даста тағйир меёбад. Оиди вазъи даста мо метавонем пас аз бозиҳои Барселона ҳарф занем. Ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.